салом ай номи ғариба бародарои ғарибам. ҳарчанд танам ай шумо дур боша ба дил қарибам. бишносим ё нашносим мада тоҷик ба дантон басай. касе намефаҳма шуморо умр ғай нокасай. аввал фикри хитон накунен ба фикри хонара. чӣ ба киуча дуо мекуна касали нарай пешиш. ҷониш да ҷонтай хотири ту зиндаай. битони ҳару занг биза кампира ӯ синдаай. дигарош фалшанакаву додара паву хоҳар. айдами жилуткаи хитшон медавам бародар. сабр ки брат ба меҳнати ҳалол ҷамъ килавера. кампирак ҳоли ай ту умедора чанд навера. кадомет сурати зана фарзанда дори тамошо. ба ягон урустухтар наки алиш ҳеҷ вақт ошно. ба дуои ҳамовоту да паноҳи аллоҳӣ. ба ҳама орзуд раси бародар ҳар чӣ ки хоҳӣ. мо ғарибем дур ай ватан қарибем ба аллоҳ. эҳсос ки дарди мо раву дору бите эй подшоҳ. то кая оча дар роҳи ба чашми чорай. то кая да китфи бачаи тоҷик иқаборай. мо ғарибем дур ай ватан қарибем ба аллоҳ. эҳсос ки дарди мо раву дору бите эй подшоҳ. то кая оча дар роҳи ба чашми чорай. то кая да китфи бачаи тоҷик иқаборай. агар ғариб бесавод мешид набуди қаеҷод. мо да набуд тағае ки бига нара бедаҷод. не ки мо шукр мегем ки муҳтоҷи шумо нестем. ба умеде ки оянда хуб меша ҷими дестем. маҷбурӣ ба ҳар роҳ мебара рафтем худобахша. камбағал мара мефаҳмад тамошо карда пахша. нов чӣ мегӯӣ сағра неудачник да ҳаётай. бигзору дачи ай шумову ай мо то қапотай.